Салому алейкум ва рахматуллохи ва баракатуҳу бародарони азиз. Видео имрӯзаи мо бародаро видео продукта яде бародари ғариб зан зад ордер руғану гӯшта бубинем. Амуро мо камера кардем бародарони азиз. Пешкаши шумо гардонагем. Видеоро то ахира тамошо кунед. Орд сар мешава ай 242 сомон то 262 сомони ай орд. Якм диюм ҳамаш камера кардем то ахир тамошо кунед. Гӯшт сар мешава ай 51 сум то 65 сум ай гӯшт. Чотка ҳамаша мо дидаисем бародаро. Имрӯз 26 11 моҳи 2020 ноябр. Ҳаматон медонед. Российский боша 1000 рубл 151 русӣ. Бародарои ғариб зинда бошед, саломат бошед, ами лайка фаромӯш накунед. Подписаться кунед, видеоро подписа кунед. Кадмоед ки намедонед, дар канали Саймиддин 91 бидрои обуна шавед. Дастгирии шумо пешраи мо иншоаллоҳ. Чизеро биге сиёмка мекунем бародаро, мепартоем мо барои шумо. Бародарои ғариб, худованд нигаҳдорту боша. Мошинбозор биге ягон пранк биге иншоаллоҳ пранк канем. Кинои тоҷикӣ дар нақшаи кинои тоҷикӣ мебарем иншоаллоҳ. Тоҷикистон. Зинда бошед. Салому алейкум бародарои ғариб. Салом ба шумо. Ина орд имрӯза 26 11 моҳи 2020. Орд и дидасе суратша 250 сомони бародаро. 250 сомони. Дар худи Қурғонтепа. Орди якм бародаро 255 сом. 255 сом орди диюм. Ine ordi muxa ishni 255 сум бародаро. 255 сум орда. Хош ки боша орди якм 255 не муха 255 орди диюм 245. Бародарои ғариб орди диюм 245 сомони. Ина бародаро. Ҳоз даиҷа орди диюм якм несиб 245 255. Ина руған бародаро. Руған ай 65 саждаги то 105 сомони ай. 5 литрш 82 сомони шидааст. Руған. Қанди сфед бародаро 11 сомони. Шакар 9 сомони. Қанди сфед 11 сом, шакар 9 сомони бародаро. Ғариб зинда бошед. Пиёз 10 сомон. 10 сомони пиёз. А 1.5 сум саждаги 10 то 10 сомон. Савзи 1 сомон бародаро. Савзи 1 сум ай. Каршкай бозори бародаро 3 сомон 70 дирам ай. 3 сомон 70 дирам дар бозор ай. Савзи каршкай дехқони худмон 3 сомон 10 дирам ай. Нав ай, нав. Картошкай нав ай карочи 3 сомон 10 дирам ай. Хош. 1000 рубли русӣ 151 имрӯз бародаро. 151 1000 рубли русӣ. Пиёза хайх ту медуне. А 1 сум 20 то 2 сомон 10 дирам ай пиёз. Ина гӯшт 53 сомони. Гӯшти гов лаҳм 53 сум. Гӯшти биз 65 сум бародаро. 65 сомони гӯшти биз ай. Ина кумароро тамошо кунед. Кумар и дидасе и қопчаш 27 сум ай. 27 сум. Қирғиз ина. И 27 сум ай қопчаш. Килош чанд мешава? 95 сум мефта. 95 рубл. Я сума нест иними дидасе ҷаними. Қопчаш карочи 27 сомони ай. Дастафкаш хати ай. Дар бозори уяли ай. Кумар. И кумар қирғиз ай. И 10 сомони ай. 10 сомони и қирғиз ай. Ина. Ина бародаро. Дастав кашати ай карочи. Дар бозори уяли ай. 10 сомони дастав кашати. Қирғиз ай. Кумари хушрӯ ай карочи. Калон калони дар мегира. او айни бил бародаро
95 сум айния. این قرغزه برادرو. خداوند همه تا برای کار بتیا. برادروی غریب زنده و سلامت باشه. ما هم یه لایک پاستاف کنه تمام. لایک подписаться ویدیو را поделиться کنه. انشالله ما پیشکش شما میگردونه ویدیوی نو. تخته و شифрانی برادرو ارزون شده. شифр 72 сум بود. امروز دیدیم 26 ده 49 сомонӣ шед бародаро. 20 сум 21 сум фурӯмад уже. тахтани арзун шед. 95 сум шед. 110 сум буд. ҳама чи арзун шед. карочи ина бародарои ғариб я ҳама видео барои шумо. мошин бозор биге, гиҷое биге, хунае фурӯше биге, замини фурӯше биге ҳаста. камера мекунем, мепартоем, номероша менем, занг занем. Короче, хай фаҳмиде нарх навои продукторани чанда чӣ хела. Иним як қопчаш 27 сум айнияи. Кумри айнияи қопчаш 27 сомонӣ. Ина. То хуната мебараш. хош ки бошад. ҳай худованд ҳамата нигаҳдор боша. мо ҳами дуогӯи ғарибоем бародарум. хидмати ғариб будам, ина омадам тоҷикистон деем ҳозираша. билет айсини душанбе Москва 6500 сомон рӯзи душанбе. ҳар душанбе парвоз ай. айми Қурғантепа як ду нафар билет гирифт 6500 сомон. Москва гирифт. якташ Питер. кадмоед ки билета нефаҳмидани иншоллоҳ занг мезанем, ҳамаша аник мекунем ва мепартоем. ҳар душанбе Москва рейс ай. ҳозира 6500 сомон билет гирифтан. як ду ҳамсоя